از 10800 сомон сар мешавад. این дарвоза ака қумсангир мераванд. Қумсангириё лайкора бизанед. Иш чӣ? Иш ҷиликул меравад. Иш ҷиликул. Тарафи ҷиликул. ҷои мо мерафтаи. Бале. Кадом модели маъқулай, нашоти качествои кор, материал ҳама ёшта гарантия метем. Ролики дарвозаи аткаднои варотҳа ғавсӣ ва тунукиш мисол дар вақти маслиҳат чие кишид ҳама тайёр мекунем. Мисол талшинаи дувоним шид, талшинаи дувоним тайёр мекунем. 1.8 шид, 1.8 тайёр мекунем. Мисол ҳастай вариантҳои талшинаи 1.5 профило 6x4 талшинаи 1.5 ана дора талшинаи дувоним. Мақсад кадом моделиш ки маъқулай, ҳам модел тайёрш мекунем. Ино решоткаи пеши хона, перегородка, лестница ино бошанд. Ино козирокҳои болои дарвозаҳанд. бо иҷода ҳастай кузуфҳои портел ҳам тайёр мекунем. Мисол портел интеркулерай, CID-ай, портел 1.2 фарқ надорад. Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Бародаро, имрӯз мо омодагием боғи дарвозаҳо, яъне шаҳри Бохтар, бозори Нехӣ пеши акаи Муҳаммад. ҳозир чанд намуд дарвоза аст, чӣ хеле вариантҳо ҳаст, бурдан, часпондан, рангош, закас, ҳамаи намуди вариантҳоша, шартҳоша гап мезанам, мефаҳмонад. Дар давоми видео шумо ҳамаи маълумотҳоро мегиред. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Аввал маълумотҳоро бигирем, баъдан занг зада харидорӣ кунед. ҳозир акаи Муҳаммад қайти мо ҳамаи чиша мефаҳмем. Салом алайкум ба подписчикои Маъмур Азия. Мон қарор дорем дар Нехӣ бозори шаҳри Бохтар. нарх навои имрӯзаи дарвозаи мо, ана моделҳои дарвоза, нарх навошон, сифат, ҳамаи намудша ба шумо мефаҳмонем. дарвозаҳои мо сар мешаванд аз ин намуди дарвозаҳо. ана размер 4x270, материали ғавс 1.8, замок, краскаҳои хамер, краскаҳои туркӣ. ана нархаш 9000 сомон. доставка то 200 километра бепул. куҷое ки мақсад дар кор мешавад, доставка мекунем. ана доставка аз шаҳри Бохтар сар шидагӣ ин тарафдагӣ ноёи гирди атрофи вилояти Хатлон, Калхозобод, Қумсангир, Ҷиликул, Ишвек, Сатур, Панҷ, Шаҳритуз, ин тарафдагӣ Вахш, Данғара, Кулоб, тарафи Душанбе, Хӯросон, Уяли, ана Ҳисор, тарафи Абдураҳмони Ҷомии Ёвон ва ин тарафҳо ҳам доставка мешаванд. хулас кадом модели дарвозае ки маъқулай, ҳамон моделиша мо тайёр мекунем. дихо модели ки маъқул мешавад, ҳамон моделиша тайёр мекунем, доставка мекунем. бо ин намуди дарвозаҳо ҳастай размер 4x270, материал листо 1.8, иноаш 1.5, пӯёш талшинаи дувоним. ана нархаш 6500 сомон. доставка то ҳамин ҷавоҳои гуфтагимон. вилояти Хатлон, ноё гирду ванаш, Душанбе, хулас то 200 километра доставка ройгон. кадом моделиш маъқул мешавад? краскора, краскои туркӣ, качествои хуби хубаш, мақсад нашоти качество, сифати кор гарантия метем. кадом модели дарвоза хай маъқул мешавад, ҳамон намудша тайёр мекунем. гармиҳои Қумсангиру Шаҳритуза чанд сол мебарад ака? Шаҳритуз, Қумсангир, гармиҳои усуна худат хушрӯ медод. гармиҳо ҳамин краскаҳо худ чон заводскои 4 сол гарантия дорад. 4 сол гарантия? 4 сол гарантия дорад. баъди 4 сол як бор краска мезанӣ, далши дарвоза мақсад хизмат мекунад. атак бугӯ як бор краска бизанам паҷи замра, ягон чизи хел гарантия надорад. дар течени 4-5 сол як бор краска мезанӣ, иншоалло долго хизмат мекунад. дарвозаҳо нархҳошон ай чанд сомони сар мешавад то чанд сомон? нархҳои дарвоза ай 2800 сомон сар мешавад, размери 3 метра. аз 2800 сомон сар мешавад. ҳамин тарафдагӣ 3000, 4000, 5000, 10000, 15000 то 40000, 50000 сомон дарвоза ҳастад. мақсад зависай фигураи дарвоза мекунад, ай модели дарвоза, кадом модел дар кора, ғавси талшинаи материал. ин варианти дарвоза, дарвозаи хайтек, размер 4x270,
материал 21.8 ана стойко талчинаи давоним нархаш 7500 сомон. бурданаш часпонданаш қатия Доставка установка. бурданаш Нархаш часпонданаш 7500. қатия ҳамон доро Краскош сифати хуб. Ин модели дарозо. Я 3-4 намуди дароза, я намуди дароза ша тайёр кардем. Ана краска чи свет ки маъқула, ҳамон свет тайёр мекунем. Мезанем краскаша. Размераш 4 дар 270, нархаш 9000 сомон. 4 ба 2700. 4 дар 270. Листо яга 8. Профило яга 8. Замок, поя, ҳама чизаш комплект. Оҳани болошам қатиш ҳастай. Дугай боло. Ғайр аз ин. Ин модели дароза. Иш ҳам бе краска ҳай. Мақсад чи свет краска маъқула, ҳам свет краскаша мезанем. 4 дар 260, нархаш 8500 сомон. Доставка установкаш. акаи дарозои нав куҷо мераванд? Кадом ноҳия? Ин дарозо ака қумсангир мераванд. Қумсангириё лайкоро бизанед. Иш чӣ? Иш ҷиликул мераванд. Иш ҷиликул. Тарафи ҷиликул. ҷои мо мерафтаи. Бале. Ин тарафи ҷиликул мерава. Инаш тарафи вахш мерава. ноҳияи бахш. Размери 4 дар 270. Киҷое ки маъқула ҳамонҷа доставка мекунем. Мақсад фарқ надорад кадом минтақа, кадом ноҳияи шаҳр ванои Қирғана, Кӯлои ва Душанбе фарқ надорад. Ҳама ҷо доставкаш мекунем. Казиругай 700 сум то 1200-1300 сомона ҳастай. Боям заказ қатӣ. Ваям фаҷақас тайёр мешавад. Ин дароза размераш 4,5, баланди 2,60, дарозаи даричаш аделна. Дарича аделна, ана материали 1,8 қатӣ, листо 1,8, профило 2,5. Нархаш 8000 сомон. 8000 сомония доставкаш, часпонданаш дар дохили ҳамин нарх. Дар дурунаш. Даричаи аделни. Даричаш дар дурунаш боша, 6500 да тайёр мекунем, мебарем мечаспонем. Подписчикои азиз, инаш даричаш алоҳида будааст. фора қатиш як ҷода мечаспонем, фора алоҳида карда аз дарвозаи асосӣ дуртар часпонем мешавад дарозаро. Дарозаи хайтек размер 4 дар 270, материали 1,8 қатӣ, листо 1,8, профило талчинаи 2,5, нархаш 8500 сомон. Замок, дастаи нав, модели дароза, худашам модели нав. Хулас доставка установка 8500. Материали арзонтараш 7000. дора 6000 ам дора. Ин размери дарозамон 3,20 дар 2,80. Нархаш 6500 сомон, материали 1,8, профилои 2,5, листо 1,8, профилош талчинаи 2,5. Кадом модели маъқулай, нашоти качествои кор, материал ҳама ёша гарантия метем. Инҷа рафти кори дарозо рафтеста, мақсад чӣ намудаш маъқулай, ҳамон намудша тайёр мекунем. Инош бошанд дарозои релес. Ролики дарозои атканои варота. Игам рафти кораш рафтеста. Мақсад материали хуби хуб. Чӣ намуд материале ки маъқулай, ҳамон намуди материал тайёрш мекунем. Инҷа рафти кори дароза рафтеста. Ана материал, мисол материали 1,8 гуфтем. Нашоти материал гарантия. Чӣ хеле ки ҳамин суҳбат кардем, ҳамон намуди материала тайёр мекунем. Качествои корда, краска да ҳамаша гарантия дорем. Качествои материал ака, материал дора ай 0,9 сар мешавад. Мисол ҳастай вариантҳои талчинаи 1,5, профило 6 дар 4 талчинаи 1,5. Ана дора талчинаи 2,5. Мақсад кадом моделиш ки маъқулай, ҳам модел тайёрш мекунем. Ана во дора талчинаи 1,1. аз ин дам тинак ҳастай. Мақсад кадом намудаш дар хӯрай, вобаста ба шароити ҳамон клиент дарозаро тайёр мекунем. 0,9 қати дар хӯрай, 1,1 қати дар хӯрай, 1,8 қати дар хӯрай, то талчинаи 2,5 вариант ҳастай.
подписчикои азиз, шумо метавонед бо дили пур заказ кардан бигиред. И чӣ материале ки гуфте, на мисол вақти маслиҳат да бада фалон профил қати, фалон материал қати сохта метем мегӯед, ҳамон материал қати сохта метиҳад. материал маслиҳаташ дар вақти ҳамон ғавсӣ ва тунукиш, мисол дар вақти маслиҳат чие кишид, ҳамон тайёр мекунем. Мисол талчинаи дувоним шид, талчинаи дувоним тайёр мекунем. Яга ҳашт шид, яга ҳашт тайёр мекунем. хулос чӣ моделиш ки маъқулае, ҳамон намудаш тайёр мекунем, ҳамон чиза қабул мекунам. краскаҳои дарозо мақсад ҳастанд краскаҳои сифати хуби хуб, матви краска бо дора глянсови краскаи ҳамвор. ай кадоми матви маъқул боша, матви мезанем краскаша, глянсови дархӯр боша, глянсови. кадом моделе ки краска дархӯра маъқулаи светаш фарқ надора, ҳамаи свет мезанем. хулас фигураи дарвозаро вибр мекунӣ, краскаша вибр мекунӣ, ғавсии тунуки материала вибр мекунӣ, ҳамаи намуша тайёр карда метавем. Да мисол ака як клиент дар интернете дар ягон ҷо як дарвозаро дид, ба шумо суратшо рӯй кард. гуфт ки бада ҳамин намуд дарвоза даркора. ҳамин чӣ намуд модели дарвозае ки маъқулае, як суратша гирифта равон кунанд. мисол кадом намуди материал қати даркора, 1.5, 1.8, 2, кадом намуди материал қати даркора, чӣ намуд сурати боша фарқ надора. ҳамин 3000 то 30-40 сомона дарвоза тайёр мекунем, мебарем мечаспонем. подписчикои азиз, ина дизайнои худшонам нигоҳ кунед, чӣ хел базеби хушрӯай. плюси ин шумо худтона мумкин яке мада дига вариант даркора, дига дизайн даркора бигӯед. мисол аз интернета аз ягон ҷо мисол бинед, суратчи акада рӯӣ мекунед, мада ҳамин намуд дарвоза бо ҳамин материал, бо ҳамин намуд краска гуфта заказ мекунед. ино 100% тайёр карда бурда тайёр мекунем, часпонда мебарем метиҳад. мечаспонем. даркор боша, мисол даставка боша, даставкаро мекунем, установка боша, установка. хулос ҳамаи дар вақти договор, чие ки договор шид, ҳам договорда отвечат мекунем. ин ҳам модели дарозо оли краскано кардан, фақат тайёр шудагӣ шотка мезанем, тоза мекунем, краскаша чӣ модел краскаи маъқула, ҳам модел краска тайёр мекунем, мезанем, мебарем, мечаспонем. خب акаи муҳаммад беғарз аз дарвозаҳо нам хеле решоткаҳои хеле шоҳона бигӯем мешавам, хелеам месохтааст. ҳозир дар бораи ина маълумот метиҳем. ино решоткаҳои пеши хона, перегородка, лестница, ана ҳамаи намудша тайёр мекунем. квадрати ё аз 250 сум то 780 сум, 1000 сума ҳаста. квадратша? бале. ишам бурдан часпондан ё бурдан часпондан бе пул. дохили ҳамун ар. дохили ҳамун ҳар ҳисоби худмон мебарем, мечаспонем. инаи моделҳо ҳам мақсад ҳамаам ё ба заказ тайёр шудагиан, тайёр мекунем, мебарем, мечаспонем. ино ҳам хела мисол дига дизайна дид маъқул шид, суратоша партов ҳам хел тайёр карда. кадом дизайне ки маъқулае, ҳамун ҳамунша тайёр мекунем, мебарем, мечаспонем. фарқ надорад дизайнашда, материалша буга чӣ намуд материал даркора, дизайнша тайёр мекунем, мебарем, мечаспонем. лекин дизайни худшонам нигоҳ кунед. дӯстои азиз, хел базеби хушрӯай. ба фикрм ки ҳам одам маъқул мешавад. яке маъқул нашид, чӣ хеле ки гуфтем, суратоша мепартоем, суратҳоро равон мекунем, мақсад ҳамун сурат ки маъқулае, ҳамуш тайёр мекунем. худшонам чанд намуд дизайн доранд, ба шумо вариантҳоро роӣ мекунад. шумо мегӯед анамиш маъқулай, ҳами краска қати, ҳамун намуд ранг қати, шумо ба дили пур метавонед заказ кунед. ё ин ки ай пешам омода бозори нехӣ меоед, акаи муҳаммад намиҷа якум устухона будааст. якум устухонаи адрес рӯ парои намиҷа медроед, ай байни бозор намиҷа якум устухонае. ин ҳамин намуди дарвозаам ҳастанд, мақсад размер 4x270, материал талчинаи дувоним, листо 1.5, листо ғавси ғавс, ай ҳамин листо то 1.5 мешаванд. айда тинқ ҳаста 1.309, 1.1 ҳаста ё мақсад хуби хубаш ҳамин лист. айда ғавс дига надора листо. ҳаста листи ғавс, фигураш бироварда намешавад. мисол краска ҳам краскаи сифати наст, даставка, установка. ин модели дароза 7000 сомон. мебарем, мечаспонем.
چند به چند ای؟ размер 4 дар 270. 4 به 270. размер аметен тайёр мекунем. размери даркурӣ, материал, ана качествои кор ҳамашда гарантия дорем. фақат фигураи дарвоза вибр мекунем, мо тайёр мекунем, мебарем, мечаспонем. бино бошанд, ино козирокҳои болои дарвозаҳанд. размериш 4 метр, нарх навош аз 700 сомон то 1200 сомона дорад. зависаи ғавсӣ материал мекунам. мисол бад размери дарвоза, козироки болои дарвоза ду се навъ мешавад. черепица мешавад, трубли мешавад, конверт. кадом намудиш мақулай ҳамон тайёр мекунем. ғайраи дарвоза, чӯйлоби ангурай, навесай, решоткаи пеши хонаҳай, чие ки айоҳан тайёр мешавад, ҳамаи моделша тайёр мекунем, мечаспонем мекунем. яъне ин шапкачаи дарвоза мешавад дар болои дарвоза. агар ягон кас нафаҳмида бошад, козирока шапкачаи дарвоза мешавад. дӯстони азиз, ина бинед, материалашон ҳамаш материалҳои нав. хеле таи краска мемона гуфта исусуд ягон хеле гапчап нест. ҳамаш гарантини чизеро заказ карден, ҳамон чиза қабул мекунем баргар. ин листои дувоним. ино листои дувонима. листои хайтек. ғавс шами ая? листаво ғавс ҳамин мешавад. ана листои дарвозаҳои хайтек. мисол ғавсишон алчина 1.8 ғавси материал. аида тинук дораву ғавс надора хайтек. мақсади ин дарвоза мешаванд. аи листо дарвоза листои дувонӣ мешаванд. ёра фигура бароварда намешавад. фақат ягон фигурае ки ин моделоҳанд. фақат ҳамин рост боша. рост боша. мисол ин дарвозаро мешавад ки талчинаи дувонӣ мезанем материалша. аз ин листо. ана дарвозае ки фигура мебуранд, атак аи листо задарашон намешавад. барое ки лист ғавсай, штамп намебураш. решоткаи трезай, катай, каровутай, хулас ҳар чие ки дар кор бошад тайёр мекунем, қабул мекунем. сифати нақ сифати пешкаши шумо мекунем. ҳастан ин модели дарвоза размер 4 фаҳмид, баландиш 270, профило 1.8, дастафка установка 7500 сомон. тамоми ҷое ки тоҷикистон аст дастафка мекунем, ки ҷое ки набошад. баъд ҳастай ин модели дарвозао. дарвоза размер 3.5 фаҳмид, баландиш 2.60, нархиш 5000 сомон. ҳастай дарвозаи 3 метра. дарвозаи 3 метра, фаҳмиш 3 метр, баландиш 2.5 метр, дарича айрус, ана профило 1.8, листо 1.5 қати, нархиш 4500 сомон. дастафка установка. то 200 километр, то 200 километр дастафка установка дорад. баъд акаи муҳаммад бисёре мепурсанд дарвозаҳои релисаво, яъне чархдор ва ё ҳамин нарха ё ва ё дигар нарх? дарвозаҳои релис чархдоршам тайёр мекунем. нарх навои ӯ аё где-то 600 ё 700 сомон разница мекунад. ай дарвозаҳои дутаваққа. ва ё қиматтаранд ё арзонтар? қиматтар. ва ё қиматтаранд? фақат сена ҳамун роликош, ана уголок, стойко, ҳамун чизош фақат нархиш ай разница мекунад. дигар расхода ҳамаш ҳамин расхода. баъд инҷа модел рафтин ай кори и дарвозаҳо, и дарвозаи 5 метра мешавад. мисол ай ком намуди материал маъқулай. и ҳозир худаш ин ай модели профило қад тайёр шудааст. профили хуби хуб қад тайёр шудааст. бо агар дар кор боша, мисол ҳастай и варианти профило, варианти дарвозаи арзон, тунуктар, тунуктар. мисол ай ком намудиш ки маъқулай, ай ҳамон намудиш тайёр мекунем, мебарем мечаспонем. мана инои профилои майда майдошам не ғавси хушрӯям. ин профилош, ин решоткое ки боло ҳам ку ино аз ин профило мешавад. профилои ду дар як. мисол бо ҳастай листои лазер хеле ки маъқулай, гало ҳастам, ҳар намуд галай мақсад ком намудиш маъқулай, ҳамон намудаш тайёр мекунем, мебарем мечаспонем. боз ҳастай намуди дарвозаҳои хуҷандӣ.
материал профилҳои 2.5 қатъи, 22, размер паҳмиш 4 метр, баландиш 3 метр. Доставка установка 15 000 сомон. Мебарем мечаспонем. ин куҷо рафтеста яка? Яка тарафи Душанбе меравад. тарафи Душанбе. бале. Аз пеш омада сифати корша, качествои краскаша. Мисол дӯстони азиз худтон бинед. ина мақсад качество ҳамаш гарантия қатъида. кадом намудаш мақбулай, чӣ качество қатъи ҳамаша тайёр мекунем, мебарем мечаспонем. бо иҷода ҳастай кузуфҳои портел ҳам тайёр мекунем. мисол портел интеркулерай, CID-ай, портел 1ай, 2ай фарқ надорад. установка мекунем, тайёр мекунем. ҳамаш качествои хуби хуб қатъи. ёз барои портер сохтага? ин барои портер, кузуфи портерам ку ҳамо тайёр мешаванд. мақсад агар кузуфам неду дари қафош бафш. иду дарои дару ҳадиш дарои пуштан. иду тарафи барушан. мисол дар кор шуд агар кузуфи портерам айё ҳамин тайёр мекунем, установид мекунем метем. ина навигари барои портер доро. ҳами кузовша сохтан бисёр каш ҳами душворӣ мекашанда. иҷа заказ мекунен. тайёр карда метавад. Чӣ хеле тайёр махкум мекунем, кунад? установид мекунем метем. нархи чанд пули рабад? нархаш 5000 сомон. 5000 сомонӣ. ям ҳами заказ чия? Материал заказ қатъи? заказ материал қатъи. тунукаи чӣ хеле 4000 дора, 5000 дора, 5500. мисол кадом намудаш мақбулай, ҳам намудаш тайёр мекунем. тайёр мекунем, установид мекунем, краска ҳамаш культурно мекунем, меспорем.